эҳтиёт бош. мабодо худоро фаромӯш карда аҳком ва дастурот ва фароизи ӯро ки ман имрӯз ба ту амр мефармоям риоят нанамоӣ. ва худо ин суханонро ба забон ронда гуфт: ман худованд худои ту ҳастам, ки туро аз замини Миср, аз хонаи ғуломӣ берун овардам. туро худоёни дигар ҷуз ман набояд бошад. санаме ва ҳар сурате аз он чи дар осмон аз болост ва аз он чи дар замин аз поён аст ва аз он чи дар об аз зери замин аст барои худ насоз. ба онҳо сажда набар ва онҳоро ибодат накун, зеро ки ман худованд худои ту ҳастам. худои ғаюре ҳастам, ки барои гуноҳи падарон аз писарон то насли сеюм ва чорум аз онҳое ки аз ман нафрат дошта бошанд интиқом мегирам ва то ҳазорон насл ба онҳое ки маро дӯст медоранд ва аҳкоми маро ба ҷо меоваранд марҳамат мекунам. исми худованд худои худро беҳуда ба забон нагир, зеро ки худованд касеро ки исми ӯро беҳуда ба забон мегирад беҷазо нахоҳад гузошт. рӯзи шанберо дар хотир нигоҳ дор, то ки онро тақдис намоӣ. 6 рӯз кор кун ва ҳар амалатро ба ҷо овар. вале рӯзи ҳафтум шанбеи худованд худои туст. дар он ҳеҷ кор накун. худат ва писарат ва духтарат ва ғуломат ва канизат ва чорпоят ва ғарибат ки андаруни дарвозаҳои туст. зеро ки дар 6 рӯз худованд осмон ва замин ва баҳр ва ҳар он чӣ ки дар онҳост ба вуҷуд овард ва дар рӯзи ҳафтум ором гирифт. бинобар ин худованд рӯзи шанберо муборак хонд ва онро тақдис намуд. падари худ ва модари худро иззат намо, то ки умри ту бар замине ки худованд худои ту ба ту медиҳад дароз шавад. қатл накун. зино накун. дуздӣ накун. дар ҳаққи ёри худ шаҳодати дурӯғ надеҳ. хонаи ёри худро тамаъ накун. зани ёрат ва ғуломаш ва канизаш ва говаш ва хараш ва ҳар чизеро ки аз они ёрат бошад тамаъ накун.